اگر میخواین در شاتتان 30 سومان کار کنین در سلکه زیر ویدیو بوده میداریم رجیستراسیون میکنیم زپس اکران نکرده در همین رقم ها روان میکنیم اگه خودت باوری داری بهترین شانس را برای تو پریمش میتیم. Салом алейкум ба ҳама. Ман Сураҷ аз гурӯҳи ST омадам ки визифтим даҳама батлеро кадоме начинающая кадоме уже батлера чанд батл кардагия фарқ несай бироем батли рӯбарӯ кунем ин ҳама 1000 сомон мемонанд кадоме бирид 1000 сомон ош шава батл ду раунд мешава ҳам версус ҳам BPM мешава ограничение несай чанд минута бошад кадоме желание дошта боша ҳамҷа дар инстаграм мемонанд бироем батл кунем рӯ ба рӯ маҳорати худро нишон диҳем ва гуфтанием ки батли хеле числаи дерда намонанд ҳамин кадоме батл кардания визифа қабул кунем маслиҳат кунем то ҳамин 1 августа батла гузаронем дар канали майдони батл мешава батл ва маҳорати худро нишон диҳем ва дальше айдем пешравии худро бошем фарқ надорад кадоме ҳастай нью скулай ай батлерои чанд батле карда боша батлерои пеша фарқ надорад бирои главни маҳоратро нишон медиҳем кадоме дар бораи батл дар бораи фаҳмидан ки чӣ хел мешавад якҷо мешавад чӣ мешавад ҳамҷа дар инстаграми ман мемонанд марҳамат бинависе ва батла ташкил кунему баромад кунем хайна визифа додем кадоме қабул мекунад марҳамат бинависена ҳама боқӣ дар паноҳи худо бошед саломатиатонро эҳтиёт кунед ва дар охир мехоҳам ки 16 мисаи дига барои визифи батл пешниҳоди шумо кунам обиди дада торни микро полни нашод ғам мора репа фамонде сайсов қилы шилабан чени мона мешайда репайрет биза педал наки орзуи медал малолетка наза суханои дахал пиане мастер да тори бит ма омада мана менемуди вид беягон гапи дағала беягон понд кора мекунем ки тамешай удалит да ҳар коратом хайфай андестен мигери ба ғам олуда барои мурада ёд безем нигоҳ кардан да дар корайта дили бурда гуфти бародарам бахи пани модана мегарда ягон бахил тарафите нахандидалия тафти барои ки да тайпои эстите бахил давай ҳамаха гапти да бед бас ай спас кунагите биг бос ки баъди омен ба сарта тамом траичка намета халос бич